шаҳри душанбе ҳамчун маркази тамаддун ва симои давлату миллат ба талаботу меъёрҳои ҷомеаи муосир ҷавобгӯ мебошад. ҷиҳати боз ҳам ободу зебо намудану замонавӣ кардани симои пойтахт бо дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иқдомҳои ободонӣ пайваста дар амал татбиқ карда мешаванд. метавон ҳамчун намуна аз ҳазорҳо иншооти дар ҳоли сохтмон қарор дошта сохтмони бинои нави мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ, хонаи Ақди Никоҳ воқеъ дар хиёбони Ҳофизи Шерозӣ, бинои истиқоматии 12 ошиёна дар ноҳияи Синоро мисол овард ки фармоишгар раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе мебошад. барои сохтмони бинои нави мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ масоҳати умумӣ 1,127 га замин ҷудо гардидааст. замини зери сохтмон бошад 1817 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бино аз 62 утоқи корӣ, 12 утоқи ёрирасон, маҷлисгоҳ барои 360 ҷойи нишаст ба андозаи 415 метри мураббаъ, ошхона барои 88 ҷойи нишаст ва маҷлисгоҳи хурд барои 126 ҷойи нишаст иборат мебошад. тибқи лоиҳа бино 9 ошиёна мебошад. гирду атрофи бино дар масоҳати 4120 метри мураббаъ сабзкорӣ мешавад. қобили таъкид аст ки мардуми тоҷик ба ҳамаи корҳои созанда ва дастовардҳои арзанда бо шарофати тинҷиву оромӣ ноил гардид. аз ин рӯ ин неъмати бебаҳоро ҳамеша пос медорад. дар иншооти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Сино бо якҷоягии пудратчӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Самар Эсен ва лоиҳакаши иншоот ҳаракат дорем ки иншоот аз аввал то ба охир бо сифати баланд ва ба тамоми меъёрҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида ба истифода дода шавад. мо шукргузори ин давру замони тинҷ, ваҳдати миллӣ ва оромии ватан мебошем ки чунин иншоотҳо ҳар рӯз дар ҳар як кунҷи шаҳр, ноҳияҳо ва ватани азизамон сохта мешаванд ва коргарон бо ҷои кор бо маош таъмин мешаванд. ҳамчун давлатмон обод мешавад, шаҳромон зебо мешавад. вазифаи мо сохтмончиён аз он иборат аст ки сохтмонро сари вақт ва бо сифати баланд ба анҷом расонем. мутахассисоне ки дар ин ҷо ба кор ҷалб карда шуданд мутахассисони ватанӣ мебошанд ва маҳсулотҳое ки дар ин ҷо истифода мешаванд аксарияти онҳо аз маҳсулотҳои ватанӣ мебошанд ва мо шукргузор аз он ҳастем ки дар чунин ватани ором осуда кор ва фаъолият менамоем. иншооти дигаре ки дар ин шабрӯз сохтмони он идома дорад, ин бунёди хонаи Ақди Никоҳ мебошад ки дар хиёбони Ҳофизи Шерозӣ қисмати ҷанубу ғарбии муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе воқеъ гардидааст. ин қасри бахт 3 ошиёна буда 28 толор дорад ва масоҳати умумии он 4700 метри мураббаъ мебошад. толори марказӣ, толори Ақди Никоҳ бо тарҳи миллӣ ва толори Ақди Никоҳ бо тарҳи аврупоӣ аз толорҳои асосии ин хонаи бахт ба ҳисоб мераванд. иншооти сохтмони хонаи Ақди Никоҳ воқеъ дар хиёбони Ҳофизи Шерозӣ аз тарафи пудратчии ҷамъияти дорои маҳсулоти махмил 2012 корҳо идома доранд. айни ҳол дар ошонаи якум ва дуюм андова намудани деворҳо рафта истодааст. дар иншооти мазкур зиёда аз 40 нафар коргарони ватанӣ кор менамоянд. маҳсулоте ки дар ин ҷо асосии истифода будаашон маҳсулоти ватанӣ мебошад ва ба сифати аъло ҳар рӯза аз тарафи фаромӯргар ҳамаи корҳо назорат бурда мешавад. шукрона аъзом мекунем ки дар ватанамон оромӣ аст ва кор ва фаъолият менамоем. фароҳам овардани зиндагии арзанда ва баланд бардоштани сатҳу сифати рӯзгори мардум аз ҳадафҳои меҳварии сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумат ба шумор меравад. бо мақсади расидан ба ин ҳадафи наҷиб феълан дар шаҳри Душанбе сохтмони як қатор биноҳои истиқомативу идорӣ бо маром идома доранд. яке аз чунин иншоотҳо бинои истиқоматии 12 ошиёна дар ноҳияи Сино мебошад. барои сохтмони ин иншоот масоҳати умумии 0,2 гектар замин ҷудо гардидааст. ҳаҷми иншоот 26915 метри мукаб мебошад. сохтмони иншоот бо вусъати баланд идома дорад. сохтмончиён нақша доранд ки онро дар вақти муқаррар гардида ва бо сифати баланд сохта ба истифода диҳанд. хотирнишон бояд кард ки ҳамаи ин дастовардҳо ва муваффақиятҳо самари соҳиби истиқлолӣ, сулҳу субот ва сиёсати созандаву бунёдгари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. пас ҳар як шаҳрванди оқилу дурандеш бояд ба ин муқаддасот яъне истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдату
ҳавияту якпорчагии тоҷикистони воҳид эҳтиром гузорад ва кӯшиш намояд ки дар гиромидошту пойдории ин арзишҳои калидӣ нақши муносиб дошта бошад. бовар дорем ки ин фарҳанги хушбинӣ ва ҳамраӣ бо халқу сиёсати сарвари халқи худ моро ба дастовардҳои аз ин ҳам болотар ва зиндагии беҳтар хоҳад расонд.